ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ютуб канали Хонатеҷа, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. Имрӯз 8 январи соли 2025 Хонатеҷа боз навор кард барои шумо хонаҳои арзон. барои реклама WhatsApp мондагем. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша роҳӣ кунед, навори баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. аввал осиёби фурӯшӣ роҳӣ кардан, баъдан замини фурӯшӣ дар Кулоб роҳӣ кардан арзонак, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон роҳӣ кардан, хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор роҳӣ кардан, хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат ҳастай, квартираи фурӯшӣ дар Регар шаҳри Турсунзода ҳастай. хуб дар Ваҳдат дар Кулоб хонаи фурӯшӣ ҳастай, дар Душанбе хонаи фурӯшӣ ҳастай, дар ноҳияи Рӯдакӣ хонаҳо ва квартираҳои фурӯшӣ ҳастай. хулас беҳтарин навор баҳри шумо ирӯза наворда. наворда лайкора мезанем, дар канали ютуби Хонатеҷа подписатся мекунем, чизе ҳаст роҳӣ мекунем. ман навора сар мекунам дӯстони азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туристон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудотиёбӣ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ Детажамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки роҳӣ кардан Детажа болош холиай дар ноҳияи Хуросон, дар деҳаи Меҳнат, дар ҷамоати Ҳилолӣ. мега ки се дар хонаи фасони евроремонти замонавӣ кардагӣ бо калидорш. масоҳати заминаш 8 сотих беҳад калон. ремонтҳои просто люкс бомба дӯстон. кухни банияи дарона дорад. наздикии роҳи калони Душанбе Қурғонтепада қарор дорад. об свет ҳаст, кондисионер дорад. хонара 2020 сохтан. наздикии хонада мактаб, садик, масҷид, балниса ва дигаро ҳастай. хулас места беҳтарин ҷоҳай. ҳуҷҷатако 100% ҳай. ремонтҳоам бад нестай. нархишта ҳам арзандаи бача азиз медонен. дар хеле момент 400,000 сомонӣ мега. нигоҳ кунен, ҳамаи чи дар пешаш ҷои ободи беҳтарин зур 400та занг занен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. лайкора бизанед бача азиз, анаи хонара тамошо кунед. лайк, подписатся. агар ягон дӯсту бародаратон хонахар боша, агар ҳамин силкаи видеоро роҳишон кунед, бовар дорем ягон хонаи арзон ҳамин канал меёбад, чунки навори дарозай. хонаи фурӯшӣ мо 2 ҳуҷрага, масоҳати 8 сотих замин дар ноҳияи Данғара Саргазонда қарор дорад. хонаҳо ҳамин ҳолат кардагӣ, ина ҳамин састаяни срочна фурӯшӣ. номераша мондем барои тамос гирифтан. ахираш 318 инами ҳозир занг бизанен, боз маълумоти иловагиша бигирен. нархи хона ҳам уқа қимати нестай бача азиз. 180,000 сомонӣ мега. шумо дар 180,000 сомон ҳозир метавонед намира занг бизанен, аз номи канали Хонатеҷа рафта бихаренаш. рақамҳои 318 ҳозир занг занен дохили деҳада. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшие ки мода роҳӣ кардан. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Хуросон. ҳамин рӯз наворда медонед дӯстон, аз пашти либои ҷо мо хона қабул кардем. тамошо кунен. мақсад беҳтарин навор. аз нарх навои хонаҳо ҳам бохабар мешен. ака гӯш кунед ака. ноҳияи Хуросон деҳаи Гулрезда қарор дорад. масоҳати 8 сотих замин ва 4 дар хона. рақамҳои дасти WhatsApp рӯи экранда ахир меброяд. боз хонаи баракам дора, оби давлатӣ дора мега ва кӯли ситонага плюс дорад. кухни дарунӣ ва берунӣ, ошхона бания ҳаст. нарх 380,000 ба рубл 3,515,000 рубли русӣ. ина занг занен, успетка бигирен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ астае ки бо кирпичи пухта бардоштиянша, 3 ҳуҷра кардиянша, 8 сотих замин дорад. дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол қарор дорад. гирдаш забора битониш рехтагӣ, ҳамин ҳолат кардагӣ, агароти калони 8 сотиха. хонара коробка бигем, фикр мекунем хато намекунем. 3 хона 1 калидор, дарвоза мақсад дора. хоб даруни хонаҳо 4x8 яташ 4x8, дигариш мега 5x4 бо 4x4, калидор 2x4, дарвозааш 5x8, таҳхона мақсад падвал, ошхона ва ҳамом дар дарунашай ина занг занен, мақсад ҷои дарвоза дора. ака нагуфтам ки мақсад дарвозааш часпондагӣ айнева, ҷои дарвоза 5x8. марҳамат дӯстон, маълумоти бештар худотон бо занг зада бигирем. мегзарем ба панҷумин осиёби фурӯшӣ. осиёби фурӯшӣ астае ки дар ноҳияи Файзобод дар ҷамоати Меҳробод деҳаи Шифобахшда қарор дорад. ҳама чизаш қатъи савдо мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ. нигоҳ кунед ака, ана ҳамин осиёб, рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp 1414 ахираш ёки дастӣ 223. истеҳсоли Хитой мега. хоб ҳолати корӣ осиёби ордӣ ҳай, орд мезана дар 45 дақиқа 2 қупча 2 лимча орда мақсад мезана. бо светай омада ай пешбинен бигирен, бо савдо мешава. осиёби чингизхонский китайский. мегзарем ба шашмин участкаи фурӯшӣ. участкаи фурӯшӣ астае ки дар шаҳри Кӯлоб қитъаи 6 3 сотих замин дора бо битони рехтагӣ. 3 сотих заминиш қатъи қарор, шартнома, сертификат дора. дар пеши хона мега мактаб астае, сари роҳ да ҳамин маҳалла қарор дорад. назди участка мега мактаб қарор дорад. хулас занг бизанен, маслиҳат кунен. 35,000 сомонӣ. бача ин хеле нарх да умуман фикр мекунам намеёвен. ҳамин ака бовар мекунен, худаш гуфт ки бародар Савдо ТВ мақсад хона теже. рости гап мегам ира арзон мондам ки савдо шава. сум дар кора ба ҳам хотир мефурӯшам. кадомед мегирӣ ина ошачава успет кишеринар. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 5 ҳуҷра дорои 8 сотих замин, ҷамоати Ситораи Сурх, ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат. 5 хона 8 сотих, 5 хона ҳамаш қариб тайёрай мега. заминаш қариб 10 сотихай, ака 8 сотих гирифтем, қариб мега 10 сотихай. анҷомхона, дегдонхона дора. хоб гирдаш ҳамаш бо семенблок маҳкам медрои зиндагӣ мекунӣ, дарвозаи фасон часпондагӣ. хоб ягон духонага ҳам боша мега, аҳлишам мешава. хоб маълумоти бештар занг мезанем, нархша мега ки 220,000 сомонӣ. дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ситораи Сурхи, деҳаи акаи Фурқатда қарор дорад. маълумоти бештар рақамҳои 53 ва 43 ҳозир занг занен. мегзарем ба ҳаштумин обшижити фурӯшӣ ки дар Русия қарор дорад. обшижити фурӯширо икадан ки дар Рязанский област, доми 4 этажа, хона 1 ҳуҷрага 19 метри квадратӣ. рақамҳои WhatsApp шуна мемонем, занг мезанем. анаи обшижит гарени арзонай, медонен ҳамин хонаҳои Россия бовар кунен, аммо кадоми роӣ мекуна 2-3 баробар аз нархи Тоҷикистон фарқ мекуна. ҳамин открити гап мегӯм бачаҳо, инсоф ҳам чизи хуб айда. ҳамин нархотона вақте мада роӣ мекунен, ин гап ҳама дахл дорада дӯстон азиз. вақте ки хона роӣ мекунен, ҳамон нархотон як придумати сос кунен, баъд савдо намешава, ака нафурӯхтам, ака реклама хеле шид, хеле гапҳо нашавада. мақсад чизе ҳаст, открити мегем бачаҳо азиз. нашоти хона, дар пеши хона мега парк, балниса, мактаб, садик, магнит, магазин, пятёрочка ҳастай. ай вокзал то хонара 5 минута роҳай. хулас каси мехара ҷойсозай. нархаш 450,000 рубл, 4,500,000 не, 450,000 рубл рӯси занг занен.
мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 5 этаж 44 метри квадратӣ шаҳри Ҳисор 8 микрорайонда қарор дорад. Дом ҳами ҳолат, ҳами қабардоштагӣ, ина лесинса, ана хонаҳои коробка без перегородкаҳо. хуб як ҳуҷрага ҳами ҳолат, хона дар назди бозори марказӣ қарор дорад. Сохтмон пурра бардошта шуда, айни ҳол корҳои дарунӣ ва фасад рафтестай. хуб иҷозат ба ремонт дода шудагӣ ҳастай. Барқ, оби доимӣ, канализатсияи шаҳрӣ. фурӯшанда худи мақсад меспора, баъд амо касе ки мехара худаш ремонт мекунад. ина марамат. дӯстон азиз, занг занен, нархам уқа қимат нест. 167 000 сомонӣ. ина дом марамат. бо маълумоти пештар занг занен. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуэтажа дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати чорякорон, деҳаи Обушорон. 4 хонаи 6 × 3 сотих замин, об свет дора. деҳаи обод. 4 хона, 2 болода, 2 поёнда мега дуэтажа мақсад. 2 калидор дора, бания дарунда, тарафи зарафшон, баъди канечкаи 46, 28, 25, 26 то хонара 1 километр роҳ ҳастай. Якум этаж шпаклёвка кардагӣ, дуюм этаж кардагӣ нестай. Обши 130 метри квадратӣ. хонара 1 сол пеш сохтанд. ҳуҷҷатҳо ҳама ҳастай. мактаб, гӯш кунед бачаҳо азиз, мактаб, спортзал, масҷид, бунгоҳи тиббӣ, аптека, магазин, ино дар наздикие мега. хулас места ҷои зурайда, беҳтарин ҷо. чизе ки мақсад соҳибхона рӯй мекуна, ҳам хеле хондастем. нархша мега ки 480 000 сомонӣ. 480 000 просто деҳаи ободай. мардими маҳалла ҳама хулас беҳтарин ҷода зиндагӣ доранд. занг занед. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 3 ошёна 27 метри квадратӣ дар 3 микрорайони шаҳри Тусунзода, Регари Пешина. евроремонт. як ҳуҷрага 3 этаж, балкон, кухни, гарнитур, термикс, мақсад ҷои зурда қарор дорад. як ҳуҷрага. хуб дӯстон, медонед чи як гамо чира бугумтона, як хел бародор ҳастай, ами канали Сауду ТВ-рам тамошо мекуна, баъд канали Хона Теҷирам тамошо мекуна, баъд дар комментария менависа ки бародар як хонара дар 2 канал реклама накунен. медонем барои чи дар 2 канал як хона реклама ка мешавад. чунки ами баъзе хонаҳо срочно савдо карда бояд шавад. бениҳоят важне ки аста, ба ҳамин хотир дар ин канали дигариам мемонем. ака мақсади хелае ки ҳамин наворои мора пашти ҳаррӯза 65, 70, ҳатто 80% мардум меҳмон тамошо мекунад ки ин наворро дидагӣ нест. ба ҳамин хотир мемонем бачаҳо азиз. нархи квартира 248 000, рақамҳои 11-15 занг занед. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фарход, ҷамоати Ватан, деҳаи Баҳорда қарор дорад. 4 дар хона, 10 сотих замин масоҳат. маълумотоша гӯш кунед. нархш гарени арзоне бачаҳо, дар охир мегем. просто шумо адресора бо диққат гӯш кунед. 2 рақам мондем, занг занед. хуб маслиҳати хуб мекунем. нарха як ҷои соза мега, мақсад мефурӯшем. об дора, оби качай ҳастай, канал ҳастай дар наздики хона, мақсад свет ҳастай, гузарондагиай. нархш 120 000, ремонт мақсад ҳуҷҷатҳо ҳама қонуну қоидаай. маълумоти бештар занг занед. 120 мега дӯстон азиз. мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 46 микрорайон Зарафшонда қарор дорад. шаҳр Душанбе, Зарафшон, 46 микрорайон дар соколни этаж. хуб об свет ҳастай, ҳуҷҷатҳо ҳамаш 100% дорад. хуб подвал, соколни этаж, Зарафшон, рӯпарӯи бозорча дар даруни ҳавлиҳода қарор дорад. хуб 300 метр боло тарафи ҳавлиҳо дӯстон. нарх боша агар, нархша мега ки 209 000 сомонӣ дар подвал, соколни этаж. як бор дига мегӯям бачаҳо азиз, подвалай соколни этаж 2 ҳуҷрага
46 метри квадрати бача 46 микрорайон гуфтем, бахшиш хато кардем. дар Душанбе тарафҳои Зарафшон 46 метри квадратӣ. Ман фикр кардам бо 46 микрорайон фикр кардам. Хеле бача азиз. Хулас занг занен, чизе ки ёфтем, чизе роӣ кардем, чизе хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. Наворда фақат лайк, дар канал подписатся. Зинда бошен. Чизе ки ёфтем мақсад мондем дӯстон азиз. Номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp роӣ кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. Нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспурен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. Лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошен дӯстон азиз.